Больница дар Туркия чӣ хеле? Агар шумо e-Devlet дошта бошед, шумо метавонед, ки программаи МХРС-ро скачать кунед, давай ай куҷо бифоротона, метавонед, ки рандеву очередь гирифта биравед. Яхе вақто қина ёфтанд, яхе вақто осуна ёфтанд, як соат баъдшам соат ёфта метавонӣ, яхе вақто мешавад, ки як моҳдам намеёбад. Бранша дида фарқ мекунад. Баъди агар ки надошта бошӣ e-Devlet, ғайриқонунӣ бошӣ, дигар капат камтарак дуд карда гап гирам да. Барои чӣ? Барои ки паспорт қати мисол рафтӣ, паспорт қати қимат мешавад. Ай ҳама больницаҳои арзон больницаҳои давлатия, Devlet hastanesi меган, ҳамоодам даже қиматат мегиранд. Бо айваю қиматтарро больницаҳои шахсӣ ҳастай. Ана больницаҳои шахсӣ бошад, бо қиматтар мешавад, да, камтар люкс мешавад, ҳо, духтурои боз зудтар пуртар мешавад, лекин қимат мешавад. Шояд як муоинада 100 доллар бигиранд, 150 доллар бигиранд. Ҳар духтура дида фарқ мекунад, ҳар больницаро дида фарқ мекунад. Больницаҳои ҳама арзон Devlet hastanesi меганша. Бо айва больницаҳои шахсӣ ҳастай, ки бо арзонам ҳастай, мисол Erdem hastanesi. Ягон вақт рандеву намеёвӣ, соат намеёвӣ, маҷбур дига больницаи шахсӣ меравӣ. Больницаи шахсӣ рафтӣ, уҷа бояд бидонӣ, ки қиматтар мешавад. Не ки уҷа боз зуриш ҳамин буд, ки мисол рус забонам аст, чанд духтур озарбойҷон аста, исусу, мисол тарҷумонам дар кор чӣ тарҷумон бо таъмин мекунанд, да, хеле хубӣ ҳастай дар больницаҳои шахсӣ.